салому алайкум бародаро зиндаву сарбуланду хонобод бошем. имрӯз оиди ду масъала навор мекунам, фикрҳои бобигии худа баён мекунам. яке дар бораи шермарди ватан хоб муҳаммад наимов, дигар дар бораи рекламаи хонае ки кардам дина. оха мара бобо гуфтам биёям, бобо амира сайти интернетӣ дори як гап зан сухан ка дар бораи ба забони ҳозира реклама мешава. мо рафтем унҷа дар бораи хона навор кардем ва гуфтем ки хона дар наздикии трасаи ваҳдат кулоб, ваҳдат данғара, дар ҳамин траса дар пеши парчама, дар пеши хоб нишони давлатия, ану наздикии стадион да ориентировкаша гуфтам, наздики траса да шоҳроҳ да, наздики шоҳроҳ да, ами шоҳроҳ як 25-30 қадам мемонӣ дар хона мерасӣ. фаҳмидӣ? барое ки хонае ки дар назди траса, дар назди шоҳроҳ ва қимата, фаҳмидӣ? хонае ки вай новостройка, на оли одам зиндагӣ накарда, вай меҳнат карда, ҳама кору борша дида, вай қимата. умедоне намира мегум ки шумо мегӯед ки чун подъездша ва сёмкара, подъездаш торик буд, подъезди оли сим свет гузарондагӣ нест, навай мегум хона навай, хонаш дуромадем, хонада свету гиронай, подъезд ам торикира симат кинама. нишон дод ман хонаро кунам хи. ба ти зангиш бизан охи, ё тоба кам худое. ман тира оши наҳор файрод кардам. охи ту бирай ки баъд оши наҳор да ошуд нараса, ош маъқул наша, бугӯ ки ана бринҷи девзира қати ош накардем, бринҷи як арзуна қати ош кардем, оши як ба як накардем, руғани зигар қати накардем. оба ош хаваркин, мисол худои хаваркин, оши наҳор хаваркин надорад. ман шуморо мефаҳме? ту бира занг бизан, қатиш гап зан, маслиҳат кун. вай мега ки ина бо занг бизан, мега ки ту бугӯ, ҳама ёда бугӯ ки ман пули нах қати мефурӯшам. нозу карашмаи хонафурӯша бин пули нахтим битан, занг назанам, мада беҳуда мега. мада беҳуда занг назанам. пули нах листоват кунам, барои ки бурам даъво дора ки хона хонае охи. хона роҳати ҷонай. вай ман мехоҳам даъво дора. ман ягон чӣ қадр алишӣ мекунам, пула листоват кунам бите мега. банда занг назанам, як бо чӣ қадр чӣ мекунам, нозу караш надорам, барои ки арзиши хонаи вай ҳам хелай. ба подъезда мегӯ, охи подъезд бача лифт надора, вай 5 этаж ҷоя лифт шофӣ, вай ҳамаи хона ноэтажа чанд этажа лифт надора, пиёда мебурои торуш. ин хеле охи вай рамад натонистам сёмка кунам, охи барои ки светошоли монтаж кардагӣ набуд. бача чӣ хел мардакен? хона арзон нестай, дагиҷо хона арзонай, дагиҷо хона арзонай ки шумо талошак бикунед. хона арзон нестай дар инҷо, фаҳмидӣ? қимати хонаҳо медунӣ, барои қимати хонаҳо бояд навор кунам. хеле бо фикромо гап безан, барои чи хонаҳо қимате ин қадар мардум талошак мекунанд, қимате олам шумо даводав доред, олам қимат кезан. катлавана наканде хона байшида, хона барвақт фурӯхтиянд, катлавана наканде хонаро фурӯхтиянд. худон даводав доред, худон нархоро қимат мекунем. инами мардак да занг бизан, хона беҳтари, ман пул надорам, ба худо қасам пул надорам, ин худо мегирифтам ман бура 939 08 61 62 61 939 08 62 61 917 22 08 08 занг бизан, қатиш маслиҳат ки бародар гуноҳи ман чия? ё тоба, ё ки бо ҷа биред савдо кин, ягон савдо то ягон кидат чия бо айби ман ношӯриям шавед. як бора чӣ хели мардакен охи, гуноҳа да аксар як казига бор мекунед. ман гуфтам хабартон кардам, бир рафтим ина, худтон медонед савдокинӣ ту хона зури бадай. хоб дар бораи шермарди ватан муҳаммад наимов, бачо гӯш кунед, тоҷики сарбуландо, мардакин шумо, зиндагӣ пастиву дора, баландиҳо дора, зиндагӣ пастиву баландиҳо дора. оли хела шумо у одамое ки баланд парвоз карден, ки оли ба пастӣ як тлоп пастида мезанед, ба мефаҳмед ки пастӣ чӣ бирай. бо тоҷик мардӣ мекун шерои нараш, бо ам пастӣ хир карда бо ба баландиҳо мебирояд. фаҳмидӣ? чун мекунед муҳаммад наимов худаш медонӣ, як шери нарай.
дар ҳамун публика биромадан, дар ҳамун ҷое ки ҳамун қувва озмоӣ мекунӣ, просто биро ҳамун ту одаме ки дашно мақора мекунӣ, биро ку поат ҳамин ки ларза мегира, ҳамин ки ларза мегира, тоқат намекунӣ дар рӯҷа. ӯ худаш дар ҳамун публика биромада қувва озмоӣ кардан, худаш як қаҳрамонӣ аст. медонед? ӯ ба гӯш кӯ шумо чӣ хеле мардакед, ставка мемонед, ким чӣ хеле мемонед, ким чӣ кор мекунед, баъд дашно мақора мекунед. бача пула меҳнат мекунӣ ба меёед ба ҳамин хеле хати ставка бозию мозӣ хати пула меёвӣ. ҳамин хама кор кардам, амрам тамом шуд. ягон ҷоре надидам ки бемеҳнат роҳат кунӣ, ягон коре надидам ки бемеҳнат роҳат кунӣ. ҳама вақт кор мекунӣ ки ба роҳат кунӣ. шумо омӯхта нашед пули бедарди миёнда, бародарони қандон, пули бедарди миёнда омӯхта нашед. меҳнат мекунӣ, заҳмат мекашӣ, арақи ҷабин мерезӣ, баъд роҳат мекунӣ, баъд истироҳат мекунӣ. пули бедарди миёне ки айҳо бобиётун падаротун мемона ку, рӯзе мешавад тамом мешавад. империяи падартуна тамом мекунед, мехрен меравад, нест мекунед. ира ман дидагиам ҳар як тори риши сафедум хати ва ҷавоб мегӯм. фаҳмеди моли падартуна шунед, хутун меҳнат кунед, хутун заҳмат кашед. фаҳмиди айсои падаро бобиётун катагӣ накунед. фаҳмиди меҳнат кунед. наген охи шермарди ватана ҳарчӣ. бачи чӣ гапай охи? нахоб хая ки охи мегӯянд ки дастбозуе ту дорӣ э ҷавони паҳлавон, дастбозуят бимонад, паҳлавонит бигзарад. як вақт ҳамин боботам паҳлавон буд. гӯштин мегирифтум, училишта мехондум, савод набуд, яке бас карда гӯштин мегирифтум. омадем инамин чида томчида танаи адирда адире буд ку нишон додум ку, адирда рафтум, уқоба сар додум, уқоби бепора сар додум ку, навор кардам. анам уҷа бурдум ду кавгак ай мискинобод овардум, кавгакора сар додум ку, анам уҷа зиндагима ҳаёти кӯдакима дар уҷа гузаштаге як наврӯзӣ шид. наврӯзӣ наврӯзиву дарвешонӣ мегуфтанд давраи саюзда буди ки ай ҳамун гузаштагои мо мондагиай наврӯзӣ дарвешонӣ буд. ба ман ҳам вақт училишта мехондам, омадам та гирмит кардам, омадам гӯштин гирифтам, 4 кас ё 5 каса задам гӯштин хати. охи ман факт ҳуҷҷат кардим, гапа ҳақша гап мезанам. ба як кас биромад, хай ман бой додам, ғалтидам. хай ба биромад инҷода як ҳамсинфи худам Раҷавалӣ, инами чи ай Варашил, қишлоқи Варашил, Раҷавалӣ сиёҳак мегӯям ку ҳоҷира. чанд вақт надидамаш. ваям ченима савод дора, бесавод нахондем да, қатиам гаштам, гӯштин гирифтан ағма карда. баъд ҳамун хаяки вай кам хел бахилӣ мекунем. мо тоҷико бояд бошем ку, баъзе тоҷикон бояд бахил бошем, пас бизанем, як каса ҳамин душмон кунем, як каса намунем, кашем биғалтунем, ай болои асп, ай болои пешравӣ, ай чо бояд биғалтунем тоҷикиё ку. баъд ҳамин Раҷавалӣ ку ман дар училиш мехондам, вай намедонам биёда хона хон, баъд гуфт ки эне ки гуфт Маҳаммадҷон ҳамин бардоштан заданут, бовар ку ман кайф кардам. гуфтам ки кайф кардӣ? Гуфт ки инам Раҷавалӣ. баъд гуфтам ки хай охи ман 4 кас дигара бардоштам задам, кайф накард. гӯ ман надидам, ҳамин фақат ғалтидани тара дидам. ман ӯ 4 касе ки ту задӣ ку, ӯро ман вообще дидаги нестам. мега ман ҳушим ба ягон ҷой дигар буд. хай гуфтам хай якам майда тоҷико, баъзе тоҷико пас назанен охи. иншоалло ба амри худо Муҳаммад Наимов оянда дора, дилшикасташ накунед. пастия имрӯз бо баландиҳои Муҳаммад Наимова интизор шед. зиндаву сарбаланду хона обод бошед.